партофтим рафтӣ қабул кардам, дӯстум надоштӣ қабул кардам. Ман ошиқам, тирам қабул кард. Black Music, Avik. вақтҳои охир ҳаётум шидай туфта касоира кент мегуфтам амуво дурӯғум гуфтан арусум яшмара бидай кентон балабол ай аруси хедам винават мега марабо мега авигай бихитай магиное надорум ма бемеҳракит нестам дига каса дӯст медорум паҳ била ҳаётаби шинидум михе гапоша алвидо гуфтум тарафиш сар додум ба дастакоша алвидо гуфтум тарафиш сар додум ба дастакоша чи ин қасол дурӯғ буд қатъи ма гап заданат твар маҷол ма медодум барои ябор хандиданат ба хотири бемеҳрат ай кента ҷурав кардам гирёну нолонума неки маҷбурӣ механдам фақат азобум додӣ вайрон кардӣ асабма реб нахонум намеша бояд ором кинам сарма бояд мисрасозӣ кинам барои тии дурӯя бераҳат кардан дигонот нозаву гилия бераҳат кардан дигонот нозаву гилия дигоноё ки падарат ранги хичон карданда туғрит карданда чампи ту ғар шав мекашанда омӯхта шидида кайф партофти дарса мегарди траса ба траса да дил кишти тарса ихе набуди қадима да ёд май рафторот баъди даст ростхона сарат хам буди я ҳаёт да ёд май шарму ҳаёт ҳози надори обрӯ типа ҳама садая келек месӯзи ай дарун типа ҳама садая келек месӯзи ай дарун рӯзои гузашта да ёдам миядам бадам ту хиёнат кардӣ рафтӣ ман хиёнат накардам ай рӯзе рафтӣ асалам ҳаётум беранга дунёи ма торик шидай бемеҳракам бенангай ишқи ҳалоли ма да пешат надоша арзиш чӣ гуноҳе кардам бахш маи напурсидам бахшиш мехом фами бахшбахтам мехом тирам ғалти шок дар ранги ма тирам бисӯзи дуруни дарда азоб дар ранги ма тирам бисӯзи дуруни дарда азоб дар чанд сол гузашта бан чанд сол шид надидам та чанд сол мешавад дигар кас мегазар ин ҷойдан та ошиқам дилам сафай виҷдани ма покай абид нагиш дар чияки арусум я тутоқай ишқи маву ту бидак афсонавӣ ҳатто ай пишти сумхита кади замонавӣ хисандии ма дар чӣ буд вақте қатим шоди ту чера шамешкастам касе гап мезад нашоти ту чера шамешкастам касе гап мезад нашоти ту Самонаи мо дар YouTube Havik TG